Assalomu alaykum духтаракои хушлуйма. Духтаракои хушлуйма ай ҳарир мақсудо. Абаякоша доштем бо ина киртош овардем. Киртош нигоҳ кунед растушони. Сарои остинакош хеле резин доранд. Ина пишти пеш ҳама санг задаги. Духтарако се дизайн айҷа. Ина ҳа ай дизайнер саб, сиё, ҳа и свеча дорам. Ба духтаракои хушлуйма ина ай дизайнеш. Ина ай дизайнеш хеле ишам остинакош резин доранд. Ина духтараки хушлуйма шарф дорам бо катишон. Айш ина ҳа диртай. Ина расветкаш серияи иш саб. Духтарако размер дорам озирашта номерора дар экран мемонам. Занг бизанем доставка мекунем. Ина иша бинем духтараки хушлуйма. Чӣ қадар хушрӯан сабукакан тобистон пӯшакан. Айш 4 та расветка ҳай кабути электрик серишам ҳастад. Ина ҳа сабзш. Ҳозир сезони ҳам меёванд духтаракои ман. Ина бинем.